Ассалому алайкум, дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда, сечор калима комментария нависен. Мо бошанд рақами рейтинги вазни сабуки UFC Дрю Добер фикрҳои худро оиди муҳориба бо ситораи нави UFC Педи Пимблет баён кард. Ин муҳорибаи шавқовар аст. Фикр мекунам, ки одамон мехоҳанд, ки ман ба чеҳраи Педи зарба занам ва истодагарии ливерпулии ӯро санҷам, аммо ҳозир ҳамаи кор аз ӯ вобаста аст. Ман тайёрам, ки бо любой рақиб муҳориба гузаронам, аммо чунин рақиби машҳур боша, бо ҷону дил. Лекин ҳозир қарор дар дасти ӯст. Ман розигии худро барои ин муҳориба додагиам ва ман барои ин муҳориба тайёрам, дар кадом вақте ки набошад. Ҳозир мо танҳо қарори ӯро интизорем, гуфтааст Добер. Хотиррасон мекунем, ки аз рӯи овозаҳои UFC муҳорибаи Дрю Добер ва Педи Пимблетро рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 ташкил кардан мехоҳанд ва чӣ гуна ки мебинем, худи Добер ин чизро тасдиқ карда, розигии худро барои ин муҳориба додааст. Акнун розигии Педи мондааст. Бояд гуфт, ки Дрю Добер дар охирон муҳорибаи худ Боби Гринро ба нокаут равон карда, ғалаба ба даст оварда буд. Ана Педи Пимблет бошад, дар охирон муҳорибаи худ дар турнири UFC 282 дар муҳорибаи наздик зидди Ҷаред Гордон бо як азобу машаққат бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. Ҳамчунин шаби гузашта Нурулло Алиев дар Твиттер ба Педи Пимблет вызов дода, ба президенти UFC Дана Уайт ва матчмекери UFC Шон Шелби муроҷиат карда, чунин суханҳо навишт: «Оиди муҳорибаи ман бо Педи чӣ фикр дорен? Рафтем, UFC, Шон Шелби, Дана Уайт», навиштааст Алиев. Ва дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров ин суханҳои Нурулло Алиевро дастгирӣ карда, навишт, ки Педи муҳорибаи осон барои Нурулло мешавад. Акнун интизори ҷавоби Педи мешавем. Ба фикри шумо, Педи Пимблет ба Нурулло Алиев ҷавоб медиҳад ё не? Метавонед дар комментария фикрҳоятонро нависед. Мо боша мегузарем ба дигар хабар. Аллакай шаби чорум ба панҷуми март турнири калони UFC 285 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ баргузор мегардад, аз он ҷумла дебюти варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни Ҷон Ҷонс ва Сирил Ган хоҳад шуд. Ва имрӯз хабар баромад, ки Сергей Павлович ҷангвари эҳтиётӣ дар ин муҳориба мешавад ва агар ки Ҷонс ё ин ки Ган ба муҳориба баромада натавонанд, пас ба ҷои онҳо Павлович мебарояд. Дуюм муҳорибаи унвонии ин турнир боша муҳориба байни занҳо, чемпионка Валентина Шевченко ва довталаб Алекса Грассо хоҳад шуд. Сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ниммиёна байни Ҷеф Нил ва Шавқат Раҳмонов, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Матеуш Гамрот ва Ҷалин Тёрнер, муҳориба дар вазни миёна байни ситораи нави UFC Бо Никал ва Ҷейми Пикет, Коди Гарбранд зидди Тревин Ҷонс, Дерек Брансон зидди Дрюкс Дюплеси ва муҳориба дар вазни сабук байни ду дебютанти UFC Лоиқ Раҷабов ва Эстебан Рибович. Ҳамаи ин муҳорибаҳои номбаршуда шаби чорум ба панҷуми март баргузор мегардад ва ба шумо тавсия медиҳем, ки ин муҳорибаҳоро тамошо кунед, чунки ҳамаи ин муҳорибаҳо ваъда медиҳанд, ки беҳтарин муҳорибаҳо шаванд. Ва аз ҳама муҳорибаи муҳим барои мо ин, албатта, ки муҳорибаи Лоиқ Раҷабов аст. Лоиқ Раҷабов, варзигари тоҷик, бо рекорди 16-4 зидди варзигари аргентинӣ бебох Эстебан Рибович бо рекорди 11-0. Ин муҳориба ваъда медиҳад, ки яке аз беҳтарин муҳорибаҳо дар ин турнир шавад, чунки ҳамаи мо шумо медонем, ки Лоиқ Раҷабов ҷангвари дурахшон аст ва ҳамаи муҳорибаҳои ӯ хеле дурахшон мегузаранд ва ин чизро низ оиди рақиби ӯ гуфта мешавад. Эстебан Рибович ҷангвари ҷавони 26-солаи бебох буда, гуруснаи вызов ҳои нав аст ва ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро 100% фавран ба анҷом расондааст. Ӯ 11 ғалабаи худро фавран ба даст овардааст, яъне ягон муҳорибаи ӯ то қарори доваро рафтагӣ нест. Шаш ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва панҷ ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. Чӣ гуна ки фаҳмидем, ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст. Ҳамчунин бояд қайд кард, ки Лоиқ Раҷабов ин муҳорибаро як ҳафта пеш аз турнир қабул кард. Мо ба варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар ин муҳориба бурдборӣ хоҳонем ва биён, якҷоя ӯро дар зери ин навор дастгирӣ мекунем. Дӯстон, агар дар ҳамин навор 7000 лайк ҷамъ шава, мо навор оиди тарафҳои сахт ва сусти Лоиқ ва рақиби ӯ карда, прогнози худро дар муҳорибаи онҳо медиҳем. Барои ҳамин, дӯстон, лайкҳои худро дареғ надорен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.